ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен хуш хабар. ҳозима шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиём. Тамошобинони азиз, хуш хабар нигоҳ кунен. Дигар доими анами нуқтаи савдода ҳама намуди пояфзол 50 сомонай. Марамат метавонен кадом чизоне дар шумода пояфзол дар кора барои фарзандотон омада бо нархи хеле дастрас харидорӣ кунен. чизе ки мегирен нархи дона оптоби ҳамаш 50 сомон. ира бинен охи чихо хушрӯчаян аями навараждёни сар карда то размерокои калона ҳастай нигоҳ кунен. туфлича, босоножки, музача чизе мегирен 50 сомонай. бори гуанҷу сифатои беҳтарин хушрӯги ира бинен охи 50 сомон. ягон ҷода 50 сомон нест, леки нуқтаи савдода ҳаст духтарако. биёен ина магазини нав шуда шид. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза духтарако. рост биёен ҳафтум қатор. Мана бинен чихо хушрӯ. ҳамаи ҳамино 50 сомонай. доставкаам доранд. касоне ки имконияти омадан надоранд, марамат муроҷиат кунен, дар равакак доставкатон мекунанд. ира бинен охи чихо хушрӯчая, борошон беҳтаринай. бовар кунен, ҳамаш нархи дастрас. ҳам духтарона, ҳам писарона, ҳар он чизе ҳаст 50 сомон. ман страничкашона отметид мекунам. бо дигар навигариёшона метавонен дар страничкаи худшон ҳатман бинен. аз аксиёшон, аз новинкаҳошон қафо намонен духтарако. 50 сомон. ира бинен духтарако иқа хушрӯчаяне. марҳамат, як магазини нав шуда шудаи тамошобино. ҳама намуди пояфзол, ҳам духтарона, ҳам писарона 50 сомонай. ҳами қа хушрӯчаям бовар кунен. ин моделакора бинен охи чихи фасонай. ҳамаш бо бори гуанҷои сифатои беҳтарин. мана чизе ки мегирен дар ин нуқтаи савдо 50 сомонай. касоне ки бо имконияти омадан надоранд, бинависен, доставкатон мекунанд. дигар доими дар ин нуқтаи савдо шумо метавонед анамхе пояфзолои хушрӯра бо нархи хеле дастрас, яъне 50 сомон дастрас кунен. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, ҳафтум қатор. ами саршавишаё марамат як магазин. марамат ба осонӣ пайдо мекунен. бовар кунен, интихоб хеле васеъ, арзон, беҳад хубай. ира бинен охи духтарако иқа хушрӯчаяй ва духтаро 50 сомон. марҳамат, метавонед барои духтаракотон, барои писаротон омада аз анами магазини нав харидорӣ кунен. ира бинен, и хеле моделако ягон ҷода нест. мана магазини нав кушода шидай, ҳамаи чишон дига доими 50 сомонӣ. ҳамаш бори гуанҷуай, ҳамаш сифатои олӣ доранд. 50 сомон кардаган, ҳам духтарона, ҳам писарона. аз навараждёни сар карда то размерои подростковира дорена. то 40 дора? то 41 размер доранд. хулоса биёен. бозори Корвон, тарафи макасимкора бинен чихо хушрӯ. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, ҳафтум қатор. як магазин мешавад тамошобино. мана марҳамат плакатшон ба осонӣ пайдошон мекунен. доставка доранд. касоне ки имконияти омада надоранд, марамат муроҷиат кунен, дар равакак шумода доставка мекунанд. тамошобинони азиз, хуш хабар нигоҳ кунен, чихе фасончаяй. як магазин кушода шудагиай. бовар кунен, ҳама намуди пояфзолоро дигар азиз пас шумо ҳамагӣ 50 сомонда метонен барои фарзандотон харидорӣ кунен. ҳами қа хушрӯванд. ина ино бо арптапиди чизкай нигоҳ кунен, чихе фасон. 50 сомон. иҷада модел беҳад зиёдай. ай ҳамин навараждёни сар карда то размерои мисол подросткови шумо размер меёбен. ҳам духтарона, ҳам писарона 50 сомон. доставка доранд. иҷада нигоҳ кунед, чихе интихобуш васеяй. ҳама намудуш ҳастай. ҳозир ман шумода не кроссовкича акура бо нишонтим. ира бинен чихе моделакои хушрӯ. мана 50 сомон. сифатошда гап нест. ҳамаш бори оригиналай. мана 50 сомон шудагай. мана ин магазин ҳама чизаш дига доими 50 сомонияй. ҳатман бозори Корвон ки омаден, ҳатман иҷа омада як бор тамошо кунен. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, марамат даҳм дарвоза, ҳафтум қатор. диден ира бинен чихе хушрӯае. интихоба бинен тамошобино, чихе интихоби васеъ. марҳамат дӯстони азиз, ҳами даҳм дарвоза ки ворид гаштен, ростаки биёен. мана ҳафтум қатор, якм магазин.